Салом алейкум бародар. Салом алейкум. Боҷон хуби тенҷи. Акай бардин сози тенҷи навзеш. Хуби тенҷи. Ана акл. Боҷон бояд шумо ай сар кунед. Меҳмондория ям бародар. Бале, бале. Ана акл. Акаш. Ина хуш омадӣ. Худат. Саломат бошӣ. Ба шумо бародар як пироҳани қаҳрамони тоҷикони дунё Аҳмадшоҳи Масъуд ба шумо як туҳфа овардем. Аз ширкати Touch Sport Pin бародар намарамад. Беҳтарин. Беҳтарин. Хуб чиза интизор будем. Хеле вақт шид. Салом алейкум. И ана ҷан Амир Ҳамза. Иам варзишгара. Яъне ки варзишгари нав бачора мо даҷи ҷамъ кардем ки то ҳам кор кунанд, ҳам ба варзиш ба мурои дӯстдошташон бо студентҳо ҳастанд. Иншоалло ёрдам мекунем ки нияти кушодани ҳамин ҷои кор ҳамея ки бачаҳое ки то ин вақт шароит надоштанд оҳиста-оҳиста ҳаракат кунем, чанд нафаре бошад шароит муҳайё кунем, то ки дар зиндагӣ як пешравӣ кунанд. Мана бародаро метро. Аз метро то кафеи мо 3 дақиқа роҳ аст бародаро. Аз дасти кадои ориентир аз дасти рости мо масҷиди Урусо аст бародар. Мие светофора мезгаре. Мо ҳамҷа шуморо интизор мешем бародаро. Марҳамат кунед, чойхонаи миллӣ, тамоми таомҳои миллӣ ҳаст. Шумо танҳо биёеду мо дар хизмати шумо. Баъдан мо дорем инҷа бародаро, яъне ки нишастгоҳҳои оилавӣ. Марҳамат кунед бародаро. Приятного аппетита. тамоми таҷҳизотҳои замонавӣ. Марҳамат кунед бародаро. мизои курсии замонавӣ, кондитсионерҳо кор мекунанд бародаро. ҷойҳои оилавӣ дорем. метавонед зодузои худро қайд кунед, яъне ки ҷойҳои калони кушоди бар ҳаво дорем бародаро. Дорем бародаро ҷойҳои оилавӣ. Марҳамат. метавонед ҳамроҳи ҳамсарои худ, метавонед ҳамроҳи ошиқҳои худ биёед дар ин ҷо истироҳат карда, тамоми хӯрокҳои миллии моро хӯрда истироҳат баред бародаро. Баъдан бародаро мо иҷа дорем, бале бо як ҷои дига маъне ҷойҳои оилавӣ аст. ҳамроҳи ҳамсаро, фарзандо, хешу таборои худ метавонед биёед. нӯшокиҳои спиртӣ хӯрдан қатъиян манъ аст бародаро. На ҳар кас ошхонаи худро нишон медиҳад. мо ба шумо намоиши ошхонаи худро, ҳама чизои мо ҳалол, тоза. ин ҷо ошпазҳои моҳир ҳастанд. ана бародаро, номи шумо чия бародар? Бунёдин бародармон ошпази моҳир, хӯрокҳои бо лаззат мепазанд. яъне ош ба тамоми санъат чия бародаро. ҳамин иншалло омаде хӯрде бо миёи обязательно. ана деги оши мо ҷӯшидесай бародар. яъне ки ҷойҳои мо тоза, шустагӣ, тамоми қоидаҳои санитариро мо иҷро мекунем, риоя мекунем бародар. ин хазиначии моҳири мо Амир Ҳамза, варзишгари варзишҳои омехта Амир Ҳамза. марҳамат бародаро. чӣ гуфтанӣ бародар? Бародар чӣ гуфтанӣ? Ягоч гуфтан.